салом дӯстони азиз, видеоролики навбатӣ мо бо ҳамкории палатаи муҳосибон аудиторон пешкаши шумо мешавад. Мо гуфта будем ки барои соҳибкорони хурд шакли содакардаи ба ҳисобгирӣ муайян гардидааст. имрӯз мавзӯи интихобкардаи мо каме шарҳ дар бораи шакли содакардаи ба ҳисобгирӣ, даромад ва хароҷот дар тиҷорати хурд ва миёна мебошад. яъне соҳибкорони хурд инчунин шахсони воқеӣ ки бидуни ташкили шахси ҳуқуқӣ фаъолияти соҳибкориро анҷом медиҳанд, ба истиснои онҳое ки дар асоси патент фаъолият мекунанд, миқдори ками амалиёти тиҷоратиро анҷом медиҳанд, одатан на бештар аз 30 амалиёт. онҳо метавонанд сабти ҳамаи амалиётҳоро тавассути сабти онҳо дар китоби ба қайдгирии даромад ва хароҷоти соҳибкорон ба қайд гиранд. китоб феҳристи ба қайдгирии ҳамаи амалҳои ба ҳисобгирӣ, яъне ҳисоби таҳлилӣ ва ҳисоби таркибӣ мебошад, ки дар асоси он мавҷудияти молу мулк ва маблағҳои пулӣ, инчунин манбаъҳои ташкилшавии онҳоро дар санаи муайян мекунад ва инчунин ҳисоботҳои молиявиро дар асоси он ҳисобҳо ташкил додан мумкин аст. китоб феҳристи ба ҳисобгирӣ омехта мебошад, ки тамоми ҳисобҳои ба ҳисобгирии субъектҳоро дар бар мегирад ва ба шумо имкон медиҳад ки ба ҳисобгирии амалиётҳои хоҷагидориро пеш баред. дар баробари ин он бояд ба таври кофӣ муфассал ва сафед пур карда шуда бошад. субъекти тиҷорати хурд метавонанд китобро дар шакли ведомост нигоҳ доранд, онро дар шакли моҳона кушоянд, дар ҳолати зарурӣ бо истифодаи варақҳои замкардашуда барои сабти амалиётҳои ҳисобӣ, ё дар шакли китобе ки дар он амалиётҳо барои тамоми соли ҳисоботӣ сабт карда мешаванд нигоҳ дорад. дар ин ҳолат китоб бояд ресмонбаст ва рақамгузорӣ карда шавад. дар охири китоб шумораи саҳифаҳое ки дар он мавҷуданд сабт карда мешаванд ва бо имзои роҳбари субъекти тиҷорати хурд ва шахси масъули пешбурди ба ҳисобгирии субъект тасдиқ карда мешавад. инчунин муҳри тиҷорати хурд ҳам бояд гузошта шавад. китоб бо сабтҳои маблағҳои бақия дар аввали давраи ҳисоботӣ, оғози фаъолияти корхона, барои ҳар як намуди амвол, удадориҳо ва дигар маблағҳое ки барои онҳо дастрас аст кушода мешавад. сипас дар сутуни 3 китоб номгӯи амалиётҳо моҳ сабт карда мешавад ва дар пайдарпайи хронологӣ ба тариқи мавқеӣ дар асоси ҳар як ҳуҷҷати аввалия тамоми амалиётҳои тиҷоратии ин моҳ инъикос карда мешаванд. баробари ин барои ҳар як амалиёте ки дар китоб сабт шуданд зери сутуни маблағ ҳама замон бояд қарр карда шавад арзёбии амал бо маблағ бо усули сабти дугона дар сутунҳои дебит ва кредит ба ҳисобгирии намудҳои дахлдори амвол ва манбаъҳои ба даст овардани онҳо бояд қайд карда шавад. мисол дар давоми моҳ дар ҳисоботҳои ба ҳисобгирӣ хароҷотҳо ва даромадҳои ба амаломадаро дар сутуни маблағҳои хароҷотро ва даромад дар сутуни маблағҳои даромад барои истеҳсоли мол, кор, хизматрасонӣ ҷамъоварӣ карда мешавад. натиҷаи молиявӣ аз фурӯши маҳсулот, кор ва хизматрасонӣ ҳамчун фарқи байни гардиш дар сутуни маблағҳои даромад ва сутуни маблағҳои хароҷот нишон дода мешавад. дар охири моҳ ҳаҷми умумии гардишҳо аз рӯи дебит ва кредит ҳамаи ҳисобҳои ба ҳисобгирии маблағҳо ва манбаъҳои онҳо ҳисоб карда мешавад, ки бояд дар маҷмӯъ маблағҳое ки дар сутуни 4 нишон дода шудаанд баробар бошанд. пас аз ҳисоб кардани гардиши умумии дебит ва кредит, яъне даромад ва хароҷоти маблағҳо ва манбаъҳои онҳо дар як моҳ, бақияи ҳар як сурати ҳисобҳо яъне дар рӯзи якуми моҳи оянда нишон дода мешавад. нигоҳ дорам. инчунин соҳибкорон бояд ҳамаи ҳуҷҷатҳои аввалия ва ҳисоббаробаркуниҳоро ки дар китоб қайд мешаванд барои муайян кардани даромад ва хароҷот асос шуда метавонанд бо тартиби дар санадҳои меъёрии ҳуқуқи ҷумҳурии Тоҷикистон муайян шуда нигаҳдорӣ ва замима намоянд ба китоб. хулосабандӣ, шарҳи мухтасари пур кардани варақаҳо дар навор ҳозир пешкаши шумо мегардад. биёд сар мекунем аз муқоваи китоб, яъне ки китоби ба ҳисобгирии даромад ва хароҷоти соҳибкорон ки тибқи низоми содакардашуда пардохт мешаванд. аввал барои соли кадом сол, айни замон соли 21 пур мекунем. баъд аз он номгӯи корхона
рақами мушаххаси андозкунанда бур карда мешавад. Суроға, рақами сурати ҳисобот дар банк, роҳбар, ному насаб, имзо, сармуносиб агар бошад, ном, насаб, имзо. дар они китоб бошад, аз чунин шакле иборат мебошад, яъне қайд ва маблағҳои осомонӣ. аз сутунҳои 1, 2, 3 ва 4 ва 5, сутуни 1 ин рақами тартибӣ, сутуни 2 сана ва рақамҳои ҳуҷҷатҳои аввалия амалиётҳо, сутуни 3 номгӯи амалиётҳо, 4 ва 5 яъне маблағи даромад ва маблағи хароҷот мебошад. дар охир бошад ҳамагӣ, яъне ки ҳамагӣ моҳона бояд сабт карда шавад ё ҳамагӣ солона. дар ин ҷо натиҷаи яъне ки хароҷот ёки натиҷаи даромад сабт карда мешавад. ташаккури зиёд барои тамошо ва диққататон. барои рекорд аз тиҷорат.